ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз ва дӯстони беҳад хуби канали мо. аз шумо миннатдор ҳастам ки ҳар лаҳза шумо моро дастгирӣ мекунед, ҳар видеои моро тамошо карда падилитса мекунед ва суханҳои беҳтарин менависед дар комментарияҳо. бахшиши зиёд ки на ҳама вақт ма ҷавоб гардонда метавонам шумода. сабабҳои худша дора. Сабаби асосиш интернет аст ва сабаби дигараш мисол серкор будани ма. барои аввал як бори дигар бахшиш, агар ба суолҳои шумо ма ҷавоб додагӣ набошум. марҳамат, имрӯза видео мешавад дар бораи материалҳои дубайст ки бисёра материалҳои тозаи хушрӯанд ва нархи инора бинед 500 сомон. анами намуд сетичниҳои фасон комбахташон тозая, анами глиш комбахтай тозая патш. ин нисбатан ба баъзе магазинҳо арзонай, барое ки анамин 500 сомонро дар бисёр ҷойҳо метавонед ки 700-800 сомон шумо бинед. марҳамат, агар ба касе лозим бошад нависед, ман ба шумо равон мекунам. баъд кам ёфтан и гуло рости чанд бор боз ман вая равон мекунам. ами сетичниҳо харидорӣ мекунанд 400 сум 500 сум подписчикони мо ваёша хитоиша, вале вай баробари и шидан наметавона. и сифаташ беҳад хубай. иҷада сариё ҳастанд 750 сомон. иноям дубайскияй 6 метран. и барои арӯсо сарандозам мешав, куртапочаям мешава. шифони хушрӯ. анаи сетичниёша гуфтам як бори дига айдур нишон тиём. ҳангоме ки инора бо айтагаш чихол мемонӣ беҳад хушрӯ метова. иҷада нигоҳ кунед. анаи намуд материалҳо ҳастай, сифатҳои олӣ, материалҳои хеле хуб. ина марҳамат, бинед чӣ хел рангҳои хушрӯ дора. 600 сомон либосаш сабз, фиолетови, сиё дора. бисёрам рангҳои фасон чӣ хеле ки мегӯянд. зибо дигар хелеошам нишон метиҳам. хулоса ки ҳамирӯза видеои мо фақат дар бораи материалҳои дубай мешава, чи паплин ва чи комбахту вилюру дигараш. марҳамат. ана ин намудош боша 500 сомон. сирх дора, сиё дора. анами гулои поёнаш архелая коричневи дора. набинед. и тарафдам ҳами хел блестящиёш, нигиндорош. инаи намудош боша бо қиматтаракан 600-650 ам хеле нархошон. бо агар касе харидор боша шумо нависед, ма рафта аз наздик инора мебинам, нархи навошона аниқ мекунам. баъдан метавонед ки вай кунед, харидорӣ кунед. ози бисёр вақт тӯи маъракаҳо мешава. барои аввал бисёриҳо мепурсанд ки ба Русия мода анами материалҳоро равон кунед барои арӯсо. ана 600 сомонара бинед, рангшам хушрӯвай. баъд лавдоманияй поёнша бинед чӣ хел сангчҳои тоза кати оро дода шудагияй ва вишивкашам бисёр вишивкаи қиматии хушрӯвай. ана ин намуд кори дастияй. нигиношам тозаяй. чон баъд ана ин нигинош кори дастияй. инора нархошон 650 сомон. ана сиё ҳастай. ана сиёша бинед чӣ хушрӯй. рости тавассути видео ҳамаи анамин ҷилову ҳамаи анамин тозагии ҳамин материалаву намуду рангоша ма тавассути видео ба шумо расонда наметавонам. мисол чизе ки аз наздик мебинӣ бо дигарай. тавассути видео камакак сифаташ пастарак мерава. вале боварӣ дорам чун аз наздик мебинед, албатта ки ба шумо писанд меояд. инаминоям ҳамаш кори дастӣ ва ин материалҳо дар ҳар ҷо фурӯхта намешава. барои кам ёфтан ана 550 сомонӣ. ана ин намуд лавдоманира бинед. ино ҳамаш амхе поёнаш розичкаяй. гулоша ин намуда 3D меган. набине
ҳамаш бо жемчуг дора. касе хоҳа аин намуд мегира, касое ки дӯст медоранд материалҳои лавдоманира. ана ин намуд вишивка задагира хостум ба шумо нишонтим. иам кори дастияй вишивкаша бинед, зар вишивкаяй бисёр хушрӯ. баъд анай хеле гулӯ ҳастай. ина бо чихолмонӣ беҳад хушрӯ меша. 600 сумӣ, 600 сомон. баъд анаи аз ин кабуд сар карда анаин намуд беҳад материалҳои хушрӯ 950 сомонай. рости инора ма дар баъзе ҷойҳо 1500 сомонам дидагим нархошона. бинед чихе бисёрам хушрӯвай. ана вишивкош ҳамаш тозаяй, сангчоҳошонам. на марҳамат, агар касое ки хоҳанд ҳамихе материалҳо ҳаст барои фурӯш, материалҳои дубайскӣ. хеле ки гуфтам ҳангоми аз таги чихол мондан бо намудуш аҷоиб хушрӯ метавай. наиш чихолкатияй туруш сиёҳаю ана худаш боша бинед гулои зарди вишивка задагӣ ҳамроҳи савз дора. бирӯзовӣ ай бирӯзови ду намудшай. ана ин намудшам хушрӯвай. ино ҳамаш 950 сомонанд дӯстони азиз. то инаи кабута хеле гуфтум. агар касое ки хоҳанд омада метавонанд ки аз тарафи Корвон Сити ҳамин чизоро харидорӣ кунанд. им риядда ҳамин чизо фурӯхта мешава. тарафи Корвон Сити да ия манам 950 сумашай. ана ин намудо ҳастай. бинед и французки дени ночай ҳамхе ном доштай. 800 сомон. кори дастӣ нигиноша бинед чихелай. пештарак ма я магазина ба навор гирифта будам. рости ҳамин материалҳое ки кори дастӣ доштан аз 1000 сомон боло буд. иҷада боша бинед чихе кори зиёд кардагиянд дари. баъд ин ки материалҳо ҳамаш сифатошон тоза хушрӯ. иҷада хостум ба шумо анамин чорни принтсои дубайскира нишонтиём. либосаш 920 сомонай дӯстони азиз. вайш хушрӯ, вай паташ беҳад хушрӯви тоза. баъд гулошам ҳамаш вишивка задагияю ай болош нигиначаҳои аминора аҳамиятет. ин намудо камёфтан нестан, каман. ана ин намуд астай 620 сум материал. ино пеш будан ҳозирам бинед. бисёртар ҳамин чизои хушрӯ, материалҳои хушрӯ чихеле ки мегӯянд аз мода намераванд. баъд анаира бинед чихе кори дастӣ жемчуг катикадагиай 800 сомони. анаи оранҷевию сабз 800 сомониян. сабзиш сеточнияй некем дигариш боша оранҷевиш боша велюра. ира вақте аз тагиш чихол мемонӣ бо намудуш аҷоиб хушрӯ мешава. аз амин ҳастай бинед кори дастӣ надора, фақат нигина дора. 600 сомон. иҷада фиолетови дора, розовӣ ва сиёҳ рангошон. марҳамат, тамошо кунед. иш французки белый дени ноч меша чӣ меша дигариш 800 850 650 хеле нархош. инаи тарафа бинед ин намудош боша 550 сомон. марҳамат, ишам хушрӯ 550 сомонӣ. рангаш хушрӯай дӯстони азиз. ози паплиношонам нишон метиҳам шумода. агар ба шумо писанд омад метавонед ки ба мо фармоиш диҳед. ба касе ки лозим бошад ман ба шумо равон мекунам тавассути почта. на аз дур гуфтум ба навор гирам ки пурра бо бинед ки аз дур чихе метовай материалҳо. гулошона хушрӯ тамошо карда тавонед. иҷада ози ма паплинои туркӣ доранд, паплинои дубай доранд нишон метиҳам. нархошон ҳархелаяй. нархошон сар мешава аз 250 сомон дӯстони азиз. паплина ҳамаш пиллагӣ туркии тоза бо туркиёи арзонам дар видеои пешинамон буд. тамошобинони азиз, агар касе ки мехоҳад
метавона аз уно заказ кунам. ина бинед иҷа аз 250 сомон сар мешава. ина ин намудош мисол ба фикрам ки 320 сомония ноам хе нархҳо доранд. 280 320 ҳар хел касе да агар ҳам хели паплино дар кор боша, ҳам паплинои тоза метавона ки ба ман нависа. ина гулмайдоошам ҳастай. ҳамин намуд гулмайдо доингаш ҳастай 100 сомона. хоҳед агар аз вай харидорӣ кунед ана ин намудош боша бинед камёфтай. ани гулош тамоман дар паплинои оддӣ нестай. ина ин намуд гуло нархошон ҳархелай рости ҳар яктиша напурсидама чанд сумаян паплино ҳамхе умумӣ ба навор гирифтам барое ки бештар паплина аз 40 сомона то 120 сомонаша ма хушрӯ мефурӯшам, хушрӯ мехаранд, зеро бештар барои хона мегирам паплина. ина бинед вале чӣ хеле ки ба мо ами савдогар гуфт сифатҳои хуб ина рангш мерава, на мисол ягон чизи дигар на кушод меша, танг меша, ямхе чизо намешава. ин паплино сифатошон хуб тӯли чанд сол як курта мебара. мисол иҷада бо гуногун гулмайдаҳо доштай. марҳамат оз як намуди дигаша ба фикрам ки 450 сомон ё 420 сомон либосша гуфтанд. вай паплин ранги комбахтай худаш пилагай баъд дизайнерскай паплини 3D ном доштай. ози агар наворуш боша ма пешниҳод мекунам шумо бинед. ана ино дӯстони азиз ина бинед дизайнерскай паплинои пилагӣ гулошам хе 3D хичам вақте аз дур мебинӣ то аз наздик материалша нақапӣ гумон мекунӣ ки и комбахтай. ҳамин намуд итальянски комбахто ҳастай аз 1200 сомон болояй. анами материалҳо ва ёям дубайски тозаян итальянски комбахт меган аму гулора 1200 1500 ай нархошон. рости чанд бор ма ҳангоме ба навор мегирифтум материалҳои арзона вай қиматиёро ба навор нагирифтум зеро ки бисёрам нархаш қимат буд.